ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои мустақилиякум хушомадед мегӯям. мавзӯе ки имрӯз интихоб кардем ба рӯзи оила бахшида шуда, фазои хушбахтии оила дар дасти кист унвон гирифтааст. Барномаи мазкур бо пешниҳод ва ҳамдастии кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд таҳия мегардад. Мо дар барномаҳои худ бисёр асбоби мушкилоти оиладорӣ, муносибатсозӣ дар оила, мактаби хуштоманд, муросову ҳамдигарфаҳмӣ ва дар маҷмӯи мустаҳкамии оила сухан мекунем. Аммо ҳар боре ки ин мавзӯъ матраҳ шавад, маълум мегардад ки масъала вобаста ба шароити имрӯза печида аст. Фазои хушбахтии оила дар дасти кист. Инак ин хатти асосӣ ва саволи имрӯзаи барномаи мо мебошад. Қабл аз оғози суҳбати студия ман пешниҳод мекардам ки таваҷҷӯҳи худро ба экран равона кунед, зеро инҷо пурсиши афкори ҷомеа аст. Аввал тамошо мекунем, сипас ба суҳбати студия шурӯъ менамоем. Марҳамат. дар куҷое ки меҳру муҳаббат бошад, дар ҳамон ҷо ҳам хушбахтӣ мешавад, ҳам боигирӣ мешавад, ҳам саломатӣ мешавад. барои ҳамин агар пойгоҳи оила, яъне зану шавҳар ба ҳам аҳду паймоне ки баста буданд аз давраи шаби аввалӣ гӯем арӯсию домодӣ, пас аз он хушбахтӣ то охири хушбахт меравад. албатта баъзан мешавад ки ҳозир хушунати оилавӣ аст, як ҷудошавии арӯсҳо ҳастанд. дар як ҷо як савол пайдо шуд ки дар кадом ноҳияе 5000 аризаи шаҳрвандон фақат дар бораи хуштоманд. яъне хуштоманд ҳам аз тарафи домод, ҳам аз тарафи арӯс бисёр як роли калона бозӣ мекунад. чунки агар ҳамонҳо ба домоду ба арӯс суханҳои нағз тарбиявӣ гӯянд, аз ҳаёт мисол биёранд ки ин оила яке аз ячейкаи ҷамъиятӣ буда вай ба монанди як лонаи гунҷишк нест ки ба имрӯз дигар кунеду пагоҳ асари нав созед. барои ҳамин ина то ҳадди имкон аст метавонад хуштомону падарарӯс ба ҳамон оила як ташаббуси худеша гузорад ки вай дар оянда як мустаҳкам шавад. хушбахтии оила ҳар душ ба ин вобаста ҳастанд, ҳам марду ҳам занба. ҳар душ ҳамҷиҳат бошад, оилаам тинҷ мешавад. мустаҳкамии оила аз ки вобаста аст? аз падару модар вобаста. хушбахтӣ модар чӣ қадар фарзанда вай кунандагар насиҳат, корҳои одоби, расми русми худро моҳива кунад, нағз мешавад, хушбахт мешавад. ҳамин диякун баҳуда беҳуда кӯча биромадан ки дадои бе иззату ҳурмат накунад, хушбахташ намешавад. инашам ҳай вақти мо келин шудем, ма ҳамашро сабру тоқату ҳақ хуб мегуфтем. ҳозиранги ҳамин гапи ростши гӯем, хони алоҳида мехоҳад. гапи росташ ки хони алоҳида бошад, қайнои амакоча иззат намекунад. иззат накунад, писарошон нағз ку нағз бошад, писари вай шавҳари вай бошад ки иззат кард, нишон дакурда қайнои вайша амак почае сони хушбахт шуда мебаровад. ҳамин декун вақти оила аз ки вобаста аст? мустаҳкамии оила дар дасти кист имрӯз? падар, модар, хуштоманд, келин ҳамошон, келин, домод, хуштоманд, ҳамошон. хушбахтии оила дар дасти кист? дар дасти зан. хушбахтии оила дар як ҷойгӣ бо ҳамдигар фаҳмида мешавад. ана дида ҳама розӣ шуда келин када мебиёранд, дар ҳамин назар дорӣ. муносибати хуштоману келин чи? айби келини писарро хабар мекушанд, не аста вай бо бади ваи гумонуи бад ин кора кунад намешавад. худошон рӯйпош када нишон дар кард. манам соҳиби ду келин очабахча бо ин келин он кити ҳамамон нақс ҳамиқадар ядгар фаҳмӣ када рӯйпош када биёд. хони навба мебиёд духтар, намедонад шароити зисти хонае чӣ хеле фаҳмода тиад оби хона оқида мебуратаму ганда шавам гуфта намебад ягонта духтарам ё ягонта қайноям ман гандагӣ кунам гуфта келин намна орзу ҳавас када як доман пул сарф када келин када мебиёд. албатта хушбахт шуда мебураванде мури замон ки якдигар фаҳмӣ кунам, ҳамаш дар якдигар фаҳмӣ.
خب مهمانان عزیز این اندیشه چندی از شهروندانی که بیرون از استودیو در کوچه‌های مرکزی شهر خوجند با ما روبرو شدند و فکر آنها رو امروز ما شنیدیم. در برنامه امروزی ما چند جفت همسران اشتراک میکنند که آنها سابقه اویله‌داری بیش از 40 ساله دارند و واقعا هم اویله اهل و اتفاق و نمونوی را تشکیل کردند و من بسیار میخواستم که صحبت با شما ابتدا گیرد. مرحمت استاد. خب این برنامه زندگی خود را شما چه خیلی طرح‌ریزی کردید که اویله شما همچون اویله نمونوی اعتراف شد؟ شاید که این عنعنه‌های خوبی اویله‌داری خلق ما ملت ما پیش از همه باشد، چون که وقتی که ما خانه‌دار شدیم ما گپی پدر و مادر گوش ما حلقه شکل میگرفتیم که همه خیلی گفتن باید همه خیلی شود، ابروی اویله نگاه دار، صدات کوچه نبرد، آوازتون کوچه نبرد، همدیگر احترام کن و هاکذا. و تا حد امکان ما حرکت کردیم که همون عنعنه‌ها رو توی من 46 سالی حیات یک جایه نگاه داشته باشیم، فرزندان ما همین چیزها رو تلقین کرده باشیم و به فکرم در آنجا صحبت کردیم همشون حق هستند، چون که ما همین خوشبختی اویلا که فضای خوشبختی اویلا رو در همین سه زینه دیده ما در کار، فرزند، پدر و مادر، بابای اوچه، همشون یک تا نبیره کلین که میبینن لیکن همشون همین جانشون هلاکی، همین فرزند ما همین نبیره ما خوشبخت باشد گفته. یعنی از نقطه نظری هر یکی آنها بهادرانه به فضای خوشبختی اویله و گمان میکنم که اگر اویله سرجم باشد، اویله همدیگر فهم باشد، اویله اگر یعنی آینده جامعه رو فکر میکنه، آینده خودش فکر میکنه باشه که ما چخیل در این جهان نام گذاشته میرویم و این البته باعث خوشبختی اویله میشود. البته تشکر، سلامت باشید. و امروز من باوری دارم که تجربه زندگی شمایان برای صدها نفر جوانان آنهایی که اویله نو بنیاد کردند البته نمونه میشود و من اسرار مستحکمی اویله شما رو فهمیدن میخواستم که در چیست؟ البته هر یک انسان به دنیا با تقدیر خود می آید و اویله این پایداری حیات آینده است. بله. وقتی که انسان عقل و ادراک رو به خود قبول کرد و تمکینش پروردگار تمکین داد، البته و اویله مستحکم میشه. اون سخنانی که از قعر دل، یعنی از دل صاف و قلب پاک می آید، برای فرزندان این عبرت است. ویران شدن یک اویله این دهشت برای چخیل که استاد گفتن، برای بابای اوچه، برای پدر و مادر و برای آن جوانهایی که امروز قدم به حیات میمانند. و عبرت آموزی پدر و مادر این از حیات باید که کنده نباشد. ما یک سخن گفتیم عمل کردن ما در کار، ما یک کاری نکردیم فرزند ما باید دیدنش در کار. فقط ما من حاجی کدی قریب 49 سال زیاده زندگی میکنیم، سال آینده 50 سال میشد. اگر حرمتی همین نشستگان، حرمتی همین روزه حالگی چیز یک واخوری باشد، اگر در حیات ما همراه کلان شدیم در یک کوچه، در یک مکتب عالی خواندیم. بله همین خیلی خدا شکر 3 پسر داریم، 9 نبیره داریم، 3 ابیره داریم و در همین 49 سال زندگیم یگان بار من همین کسی خفه کردگیم نی. من سری بلند که گفته بکنم. حجای باور کنی؟ سلامت باشید. تشکر. انکن همین اویله زنون خوجای فارو هم در شهر خوجند همه به خوبی میشناسیم. بسیار یک اویله به مدنیت، به فرهنگ هستید، معرفت پرور هستید و اینجا حاضر بسیار یک نکته بسیار مهم رو گفتن. در اویله شما چی باری هم یک دیگر نافهمی یا نزاع سر زده است؟ اگر هم پس وای کدام مورد بود و با چه سبب؟ اگر نه پس نخود. من پیش از همه شکرانه می سازم که در بسیار اویله سطحی بلندی معرفتی بلند داشته خودم تربیه گرفتم. پدری بزرگوارم من دیر از نامی پدری بزرگوارم موندن همراه بودیم، شکرانه می سازیم. برای ما نمونه عبرت بودن. مادری مهربانم که بسیار یک مهربانی که معامله میکردن که ما همش درس شده بود. دیگرش من فکر خود را گفتنی که اساسا از پدر و مادر وابسته، پدر و مادر چگونه فرزند نمونه میگویند در حقیقت درست است. من شکرانه میسازم که همسری مهربانم که من از 44 سال باشد تا رفت اگر آدم زندگی چقدر باید باشد همینقدر با نزدیک شده میگفته است، با مهر، با محبت. فرزندای ما هم شدن. اصلا حاضر بسیار که پینازه گفتن استاد عزیز که 3 زینه در حقیقت پدر و مادر. بعدا من حاضر ما شکرانه میسازم که فرزندای ما هم خیلی مهربانی کردی زندگی به سر برده ایستادن. بگذار همه
ҳаёта аз ҳама шириниш ҳаме ки зиндагӣ агар нағз гузарад. агар ман аз тақдире ки дорам бисёр хурсанд ва ҳам шукрона месӯзам. ва ягон маротиба нофаҳмӣ набуд? Байномо нофаҳмӣ набуд. рост муаллима? ман ҳатто дар як ҷо кору фаъолият мебарем, назди коллектив ба ман шумо мегӯем. ҳамчун муаллима ин қисам кор мекунанд, ҳама ба ин эҳтироми бо якдигара баланд мекунанд. саломат бошед. бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед. Боз дар идомаи барнома албатта суҳбат мекунем. акнун марҳамат. Хуб устод, инҷо албатта оилаи хушбахт ин пеш аз ҳама ин неъмат аст ва чаро на ҳамеша ва на дар ҳама оилаҳо фазои хушбахтӣ таъмин аст? сабаб чист ба андешаи шумо? ман пеш аз ҳама аз он ҳадафҳое ки барномаи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон қабул гардидааст аз соли барои солҳои 2020 барои 2025, ин ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҳамчун асоси ҷомеа ва ҳам арзиши муқаддас эътироф намудааст ва дар давраи ҷаҳонишавӣ ҳамаи оиларо барои бисёр масъалаҳое ки имрӯз тақвияти хизматрасонӣ, машваратҳои расондани равоншиносон, ҳуқуқи ва тиббӣ, мақсад ва расондани кӯмакҳои машваратӣ ба онҳо ва ҳам таҳияи консепсияи рушди оила ба мақсади нигоҳдорӣ ва пойдории он дар назаррасоси таҳлилҳои раванди ҷаҳонишавӣ, ҳифзи саломатии модару кӯдак, солимии репродуктивӣ ва ҳуқуқи репродуктивӣ, тақвияти ҳифзи ҳуқуқи манфиатҳои кӯдакон ҳамчун самти афзалиятдоки сиёсати иҷтимоӣ ҳамтабар барнома қабул кардааст. ва имрӯз мо як дар ҳамкорӣ бо шумоён ҳамин иқдом гирифтем ки ҳамин амалӣ кардани барномаи ҳизби халқи демократӣ ки имрӯз ҳаматарафа барои мустаҳкамии оила ҳаматарафа саҳми босозии худро бояд гузоранд. ҳамин тибқи дастури супоришҳои раиси вилояти суд муҳтарам раҷаббой ҳамазода мо як нақши чорабинии комиҷои ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри ҳуҷанд ки тамоми маҳаллаҳо ва вохӯрӣ баргузор намудем. дар ҳамин вохӯриҳо дар бори сабарнок истифода бурдани нерӯи барқ, сабарнок истифода бурдани қитъаҳои замин ва умуман дар бори терроризму, экстремизму, дар бори оила, сиҳати омма суханронӣ кардем. тамоми ҳамин маҳаллаҳо дар бораи ҷудошавии ҳамин оилаҳо, дар бораи якдигар нофаҳмии ҳамин оилаҳо, дар бораи ҷавонон имрӯз камтар зиндагӣ карда истода бисёр гуфтам мекунад ки як бонги хатар ҳаматарафа фикру андешии худро баён карданд. ва мо имрӯз дар ҳамин рӯзи оила ки ҳама сола мо ҳамчун анъана мегузаронем бо дар тамоми ҷумҳурӣ гузашта мешавад, мо иқдом кардем ки ҳамин чӣ хеле ки гуфта гузаштанд тамоми мардум бенад шинос шавад ки имрӯз ҷомеа бетараф нест ба он оилаҳое ки имрӯз ҳаматарафа гуфтам ки обрӯи эътибори нуфус таҷрибаи бои зиндагиро доранд, ҳаминро як сарҷамъ кунем, ҳамин устодон дар бораи ҳаёти оилавӣ худашон як суханронӣ кунанд ва имрӯз ба ҳамин ҷавонон як намунаи ибрат шаванд ки оянда ҷудошавии оила камтар шавад. хай нисбат соли гузашта ва мутахассисон ман ҷанбаси фаъолияти мақомоти иҷрои ҳукуми давлати шаҳр ба нисбат соли оянд гузашта камтар шудааст, лекин ҳоло ҳам ҳамин масъалаҳо ҳаст. ба андешаи шумо чӣ маълума? мо мефаҳмем ки сабаби ҷанҷол ё худ низоъ дар оила хеле сабабҳо бисёр аст, вале маъмултарини онҳо аз нигоҳи шумо кадомҳоянд? кадом омил боис мегардад ки дар оила якдигар нофаҳмӣ ё ҷанҷол сар заданаш хуб мумкин, ё хавфи масалан ҷудошавӣ ба миён омаданаш мумкин аст? ҳаёти оилавӣ тахминан 3 марҳиларо ё 3 давраҳои бӯҳрониро дар бар мегирад. Якум марҳила ин воридшавӣ ё барпошавии оила, яъне ҳангоме ки як наварӯз ба хонаи домод ҳозир мешавад дар шароити нав бо одамони нав. Тасаввур кунед ки як духтаре ки то 18 то 20 сола дар як оила дар як фазо тарбия ёфтааст, тамоман ба дигар оила ворид мешавад ва бояд ки ин духтар ба ҳамон оила мутобиқ шавад, яъне ки дар он оила худро ёбад, ҷои худро ёбад, мавқеи худро ёбад ва ин бисёр масъалаҳо барпо мекунад ва бояд ки ҳар як духтаре ки пеш аз оиладор шудан ба ҳамин масъала тайёрӣ бинад, яъне ки бояд донад ки баъзан ман амин як суханӣ мегӯям ки як суханҳои модар чӣ хеле ки гуфтам падару модар тарбият мекунад, баъзе суханҳои модари худам ҳам ҳамин хел буд ки ҳамон суханҳои модар хушдоманро ҳамчун суханони ман қабул кун, чунки суханони хушдоман мумкин сахт расад, лекин ту тасаввур кун ки он суханҳоро ман ба ту гуфтам. дар ҳақиқат фикр карда бинам ҳамон суханҳое ки модарам мегуфтанд, манам хушдоманам ҳам ҳамин суханҳое мегуфтанд. яъне албатта ҳамон ҷо ба уҷо фикр мекардам ки ҳеҷ вақт ягон хушдоман
ба оила зарар намерасонад. Ин якум марҳила. Марҳилаи дуюм ин пайдоиши фарзанду. яъне ки ин боз як давраи буҳронӣ ки бояд ки як кӯдаки нав ба оила ворид мешавад ва бояд ки тақсимоти вазифаҳо дар ин оила пайдо шавад. яъне ки ҳам зан ҳам шавҳар бояд ки бо якдигар муросо карда, якдигар фаҳмӣ карда, дар баъзе ҷо таҳаммулпазирӣ карда анамин фарзандро ба воя расонанд. ин ҳам мушкилиҳои худро дорад ки бояд ҳар як боз инҷа албатта мумкин ман хатогӣ кунам ки роли зан калон аст, лекин фикри ман ба асосан нақши зан дар ин ҷо роли калон мебозад ва бояд ки зан дар ин ҷо ҳам агар таҳаммулпазирии худро нишон диҳад, агар андешаронӣ кунад, дар баъзе ҷо чи гузашт кунад, албатта шавҳарам бояд ки ба ин зан мадад кунад, барои ин ки зане ки фарзанд таваллуд мекунад, зане ки онро аввал 9 моҳ мебардорад, бисёр мушкилиҳо ҳам маънавӣ ҳам ҷисмонӣ эҳсос мекунад ва албатта бояд ки шавҳар дар ин ҷо ваи худро гузорад, як мавқеи худро муайян карда, саҳми худро гузорад. ва давраи марҳилаи буҳронии сеюм ин ба фикри ман вақти ба воя расидани фарзанд, вақте ки муаммоҳои дигар пайдо мешавад, вақте ки интихоби касб пайдо мешавад, интихоби ояндаи фарзанд пайдо мешавад. дар ин ҷо ҳам баъзан чӣ пайдо мешавад, норозигиҳо мешавад байни зану шавҳар ки ин ҷо баям бояд ки бо як дар халқият мегӯянд ки бо як рӯй пазан. ман ба бисёр ҳамин сухан маъқул аст ки дар ҳақиқат бояд ки бо як рӯй пазан зану шавҳар, яъне ки ба як сӯй нигоҳ кунанд ва ҳамин масъала баям бояд ки якдигар фаҳмӣ бошад, бояд ки дар ин ҷо баям ҳам суханони фарзанд ба аҳамият додан дар кор, ҳам суханони зану шавҳар ба якдигар. он вақт агар ҳамин се марҳилаи буҳрониро ҳамин оила гузарад, агар фикри ман ин оила аллакай мустаҳкам мешавад. вақте ки дар оила низоъ аст, ҷанҷол аст, якдигар нофаҳмӣ аст, ҳамаи ҳамон ҳолат, фазои ҳамон оила ба рӯҳияи зан, модар чӣ хел таъсиргузор шуданаш мумкин, бахусус зане ки шояд дар ба нақшагирии ҳамон ҳомиладорӣ аст, дар нақшагирӣ аст ё ин ки ҳомиладор аст, чӣ хел таъсиргузор шуданаш мумкин? он оилае ки дар он оила низоъ аст, ҳамдигар фаҳмӣ нест, худи ҳомиладоршавӣ якумаш ба ҳомиладор шудан қиин мешавад ҳамон оилава. пас аз он ҳомилае ки дар батни зан пайдо мешавад, агар ҳамон оилава бо давом тиҳад ҳамин хел нофаҳмиҳо, низоъ ё ки хушунат мегӯем, хушунат, зӯроварӣ бошад ҳамон оилава, инкишофи ҳомиладорӣ бад мегузарад, бо таъсири манфии худашро мерасонад. дар вақти ҳомиладорӣ нағз бад мегузарад, бисёр бемориҳо пайдо мешавад. ҳамин ҳолат фазои манфӣ ба рафти валодатам, рафти таваллудам таъсири манфӣ мерасонад. таваллуд карданам қиин мешавад. ина бинед ки чӣ қадар таъсири манфӣ ҳам мерасонад, ҳам то ҳомиладор шудана, ҳам рафти ҳомиладорӣ ва таъсири манфӣ мерасонад ва рафти таваллуд баям. бисёр мо ина ҳамин практик таҷриба мекунем. занҳое ки хусусан нахуст ҳомила бошад, кам зиндагӣ кардагӣ, ду оилаи якдигаришон намедонанд, алоҳидагӣ духтурои даъват мекунанд, аз мо мепурсанд ки ҳамин келини ман дар ҳақиқат касал бемор аст ё ки дурӯғ онда хоб рафтааст. бинед то чӣ дараҷаи нобоварӣ ҳаст. лекин вақти таваллуд ба агар ягон ориза пайдо шавад, вақти таваллуд ба омда мегӯянд ки ҳамин якта фарзандам таваллуд карда наметавонад. ин чӣ хел келин аст. ҳамин хел гапое ки ҳаст бисёранд. ҳамба ман мехостам ки он оилае ки бунёд мешавад, ҳам барои он ки насли солим шавад, фарзанди солим таваллуд шавад, дар оила бояд якдигар фаҳмӣ бошад, низоъ набошад, хушунат набошад. агар оила солим бошад, зан ҳомиладориша нағз мебарад, фарзанди солим таваллуд мешавад.
اساسا بسیارتر کلیم به خوشدامن در هم خانه هست. وقتی که حامله دار می شود چی که دلشان خواهد البته تامین کردن لازم و خودنش در کار سالم تولد کردنش در کار. یا خیلی هستیم که ها کن من تولد میکنم گفته تو کالی من به هر چماق میسینه میگفته. بسیاری زنها کم خون تولد میکنن بیمه‌دار تولد میکنن. باید که همون تا تولد کردن همون عروس این به اساسا خوشدامند خانه و هم خانه گفت که های پسرم همین زند به همین روز فلان تیز همین دلش میجود هم نگفته بیا یا خودتون من حاضر من نفقه میگفته که باسه من 5 تا کلنم حاضر پیش منده اوچه جا همین روز ما یکان جا برید تیلوتان چه میجود تجربتان بچم یک ادیبان بوده چاق بوده یک دلاشرانگی که داده بیام اگر عالم گلستان و ها یک وقت چاق شده خورسند میشد. خانه پدر و مادرشان خانه شوهرشان رو دوست می‌دارد. رفته میگفته است که اوچه جانم موهای ادیبان بودند اوچه جا میبرید گویم نیوره هم آمد اوچه جا بوده این هویا همیتون نبری من برم اقلا ما همه این سالم تولد کند نیوره شیرین مغزی دونک آواز شیرین چهورش آواز شیرین خدا شکر 40 تا نیورم هست. بسیار خوب. در محل ها در اون جایی که زندگی میکنید شما بین همسایه ها میخواد تشویقات میبرید که واقعا هم یک فضای آرامی در اویله تامین باشد بخصوص اگر در ور اویله عروسان جوان باشند. عروسان من نصیحت میکنم کلانای خدمتش کنتون دعای یالقی شویتون همه وقت شما دستاتون بالا و ها فدا میبرون شما جانشین میشتون گفته همش به نصیحت میکنم اوچه جان گفته اگه گفتگیم نمیبرد بنابر همه پیشتر موهای قیناب و ما میگفتن که پیش بچه ها دغلانه گم نزنتون پیش دو جنبه سوار خیل گفته های نگویتون نیروش ویران شدگر بچه خیل خوی دار میسد. وقتی که اگر قلنفور خورم پسر قلنفور آپیسوسون میگفتن که بچه با خود میسد با جهل میسد قلنفور تندی نخور گفته خدا رحمتی اما کپوچم آپیش پسر قلنفور کشته میگفتن. اکون بینید که حاضر همه چیز فراوان همه چیز فراوان یکون اسکو اوی خیال کردن نیست و با یوشو حاضر به اقدر گاب نفهم. سببش رو در چی میبینید؟ خوب گفتن آسان لازم ندانستیم گفتن آسان لازم. اکون بنابر همین به کلون خانه رفتار خانه اگر نقض دارد و که فرزند خدا دلش جو کند همون آیندهش درخشان. سلامت باشد. سبب همین خوب نگفتن یا سر زدنی نفهمی ها در اویله سببش رو در چی میبینید؟ شما مرحمت. در محیط زیستی خاندان اگر دخترها مثال در خانه پدر ما اول پدرمو سیاستشون بود جنگ نمیکردن و حقارت مثال دشنام ها نمیکردن. ما سیاست پدرمو بود حاضر پدرها مونند یک دختراشون همین خیل رفتارهای شیرین و عزیز میکنن آنها گمان میکنن که وقتی که خانه شوهرشون میرن همین خیل محیط زیستی خانه خودشون بسیاریشون میخواهن که اکو من یعنی که شوهر کردم شوهرم گفتی من بیام درات من پدرم من چی گویم پدرم اجرا میکردم مادرم اجرا میکردن منم میخواهم انا خیلی زیست زندگانی که در خانه پدر و مادرم میکردم انا خیلی شود این رو بسیاری خوش‌آمدانه نمیخواهند شوهراشون نمیخواهند. اگر محیط زیست خانه نقص تربیت داده باشه دختراشون همه وقت بیان خانه شوهر میدونن که کنش آینده شوهر کردن خاندار شدن فرزنددار شدن نه آرزو کرده بیان وحایم که خانه هاشون اکن اینجور من باوری حاصل میکنم که اگر همین زن و شوهر یکدیگر فهمی کنن با گپی یکدیگر درون با باوری یکدیگر درون آینده زندگانی نقش شده میره. тамошобинони азиз ба дигар шабака пайваст нашавед бо мо бимонед. ҳоло лаҳзаи реклама аст. фазои хушбахтии оила дар дасти кист ин мавзӯи баҳси имрӯзаи мо дар студияи токшоуи печутоби замон аст. инак барномаро идома медиҳем. шуморо низ ҳамчун оилаи намунавӣ имрӯз барои барномаи мо пешниҳод карданд. фазои хушбахтии оиларо ки таъмин мекунад ба фикри шумо? падару модар. пеш аз ҳама. пеш аз ҳама падару модар услубу одобашон нағз бошад фарзандоям ҳамихе мешад ҳамихе тарбия кардан дар кор бачаҳоя. ман шавҳарам ки 53 сол умр дидам писари калоним 52 сола
کارگری حقوق می باشد. من جدا خوشبخت‌ترین مادر هم من معلم میدونم. حاضر پدرم و همسرم سال بیمار بود معلم. دو شفای کامل دهد. رحمت همتون به. اکنون گوش کنید وقتی که در اویله فرزندان شما یگان نافهمی رخ میدهد و شما از آن آگاه میشوید شما چه خیلی رفتار میکنید؟ دخالت میکنید یا نه؟ اصلاح میکنم. در کدام مورد؟ نصیحت اگر میکنم. اویله پسرتون باشد یا دخترتون؟ انی پسرم. نصیحت میکنم پسرم الهیده کلنم الهیده. با فکر شمایان سبب چیست که در اویله نافهمی به میان می آید؟ کلاسولای همون اویله رو اگر جوانو معقولدار نموده از گپی همونها اگر بیرون نبرویند اگر یکدیگر فهمی میشد جنجال اویلوی سر نمی شود اگر با مصلحت کاربری نمایند اگر خوشبختی اویله در همون اویله خوشبختی می شود. وقتی نظام میگویم وقتی جنجال های اویلوی یا مناقشه یا نافهمی حتی تا رسیدن به جدایی ها و بیشتر از شمایان خب امداد میپرسند مدد میپرسند هر دو طرف از حقوق های خود دفاع کردنی میشوند و وقتی نزد حمایتگر یا خود ادوکات میآیند هر کس کوشش میکند که بر منفعت خود مسئله حل شود. اصلا تا کدام اندازه در همین حالت حمایتگران از روی وجدان سر و کار میگیرند؟ تشکر. کمتری باشد میگذارم چه کم جو استاد گفتن این جامعه سالم از اویله سالم باشد از نسل سالم تشکل مییابد. وقتی که نزد ما همچون حمایتگر همچون دفاعگر شهروندان مراجعت میکنن البته چی مرد باشند چی زن چه که شما گفته گذاشتید هر نفری میخواهد که منفعت خود رو بالاتر بیند. ما در این حالت با مردها هم با زنها هم اولا البته حقوقشون رو میفهمونیم که در این مورد حقوق هم زن هم شوهر برابر هست لیکن اینجا حقوق کودک منفعت کودک هم باید که به نوبت گرفته شود. البته ما حقوقی رد کردن نداریم لیکن ما باید فهمونیم تا چه اندازه همین مقصدی آنها عملی شونده است. بعضا حالت ها میشد که مردم مراجعت میکنن که در یگان جا کار نمیکنن گرچند که کار کنن هم معلومات پیشنهاد میکنن که در یگان جا کار نمیکنن و خواهش میکنن که ما به سود عریضه پیشنهاد کنیم تا اینکه از الیمنتی که به کودکان خود پرداخت میکنن همون مبلغ الیمنت رو کمتر کنن. در این حالت راستی گپ نه تنها اون که من زن هستم همچون حقوق شناس اینجا منفعت های کودکان رو من به میان میارم. من میفهمونم که برادر یا دادر اگر که همین مثال آوریم در یک ماه به همین کودکی که از طرف دولت از مقامات سودی 150 سومون در ماه یا اینکه 200 سومون جدا شده است آیا همین مرد وقتی که کودک رو به ذمه خود میگیرد به همین 150 سومون یا 200 سومون کودک خود رو تامین کرده میتواند؟ دوام یک ماه زیرا کودک به کودک فهمانده نمیشود که پدری تو از پرداخت الیمنت سرکشی کرده ایستاده است یا اینکه برای گفتن نمیتونم که نمیشود که تو امروز باید که نخوری خوردنی دارد پوشیدنی دارد مکتب میرد کتاب و دفتر دارد با کودکای ما چی خیلی ندیدم میبیان مادر جان همسایه فلان چی خریده است برای من چی ندارم. در همین حالت ما باید که منفعت کودک رو به نوبت گیریم. همین حالت میشد حالت که ما دست نمیکشیم لیکن میفهمونیم که همین نادرست است. اینجا نه تنها و اینجا حقوق کودک پایمال شده است. اصلا برای چی مردم به این راه میرن؟ خیلی زنه خودش کار کرده است باید که خودش تامین کند لیکن در نزد کودک پدر و مادر مسئولند. بله و پدر حتما باید از روی وجدان سر البته پدر باید که مسئولیت خود را حس کند زیرا مادر بغیر از اون که تربیت کرده ایستاده است تعلیم و تربیت در دست مادر است. در اینجا باید که اقلا تأمین رو پدر نیز به عهده خود داشته باشد. باز در کدام حالت شما از حمایتی شاید اون نفری که مراجعت میکند شاید میفهمونید شاید یک اندازه خودداری میکنید؟ در حالت هایی که مسکون شدن من اینجا کدبانه های بسیاری شدن که اویله داری من زیاد خیلی خرسند هستم پرتجربه هستم کمتر همین مسکون نمودن در بعضی حالت های میشد که علاقه اویله بیکار شد و طرف مرد اویله نو برپا کرده است و زنی که جدا شده است میخواد که به همون اویله مسکون شده آید. در این مورد ما میفهمیم حقوق زن برابر است او حقوق دارد که برای مسکون شدن به منزلی که همچون عروس زندگی کرده آمد سالهای زیاد زندگی کرد او حقوق دارد مسکون شود. ما در همین مورد میفهمیم که علاقه در آن اویله دیگر اویله است.
ҳангоми маскун шудан аллакай фазои ин оила солим намешавад. чӣ барои кӯдако, барои рушд намои кӯдако, чӣ дар вай оилае ки аллакай дигар оила шудааст камтар дахолат мешавад. дар ҳамин ҳолатҳо мо низ худдорӣ мекунем ки ҳамин оилаҳоро дастгирӣ кунем. бигзор ки ҳуқуқҳои онҳоро мо поймол карда истбошем, лекин барои пешгирии ҳодисаҳои номатлуб аз ҷиҳати қонунӣ, лекин ӯ барои маскун шудан ҳуқуқ дорад ва алтернатива роҳи ҳалли масъаларо дар чӣ мебинед? баъзан ҳолатҳо аст ки дар ҳақиқат занҳое ки никоҳшон бекор мешавад ҷои зист надоранд. падару модарашон вафот кардагӣ дар хонаи бародар зиндагӣ кардан бо зани бародар ғайриимкон аст. дар ин ҳолатҳо мешад, мана муаллимиам гуфта мегузарам, мо ҳаракат мекунем ки ду оиларо ба созиш орем. бигзор ки ҳамин оиларо ба он хонае ки маскун зиндагонӣ кардааст маскун накунем, лекин чӣ гуфтед алтернатива бо роҳи гирифта додани дигар манзили зист ё ин ки бо роҳи маблағ мо каме бошад ҳам ба ҳамин оилаҳо кӯмак расонем. агар ҳастанд оилаҳое ки боҷдон ки шароити зист доранд, не ки мехоҳанд ки айчи дигаронро таб кунанд, ин хеле ҳолатонам шуда меистад. барои ҳамин ҳама тарафа мо бояд ки фаҳмонем ки то чӣ андоза ҳамин кирдор ба дигар ҳолатҳои матлуб ба расонаш мумкин аст. фаҳмо нигоҳ кунед, дар оғози барнома мо гуфтем ки вақте мо дар бораи оила ва оиладорӣ барномаҳо таҳия мекунем, суҳбат мекунем ва ҳар чӣ қадаре ки бисёр инҷо барнома таҳия мегардад, ҳамон қадар мо мефаҳмем ки масъала бисёр печида аст ва инҷо дар мавриди истонидани алимент гуфтанд ё маскуншавӣ, ин худ як мавзӯъҳои алоҳида ҳаст ки ҳатман сари он мо бояд андеша кунем. ва инҷо аз шумо бевосита муаллима ман пурсидани будам, бештар бо кадом асос барои ҷудошавӣ ариза ворид мешавад? сабабҳоро меомӯзед? мо дар таҷриба шоҳиди баъзе ҳолатҳое мешавем ки сабабҳои ночиз барои бекор кардани ақди никоҳашон тарафҳо муроҷиат мекунанд, яъне асосан даъвогар муроҷиат менамояд ки ин ҳам мардон, бештари мардон, бештар занҳо, онҳо шояд дар баъзе ҳолатҳо барои талх кардани айши якдигар муроҷиат менамоянд. дар баъзе ҳолатҳо онҳо маҷбур гардиданд ки муроҷиат намоянд то ки ақди никоҳашон бекор карда шавад. аммо ба фикри ман дар баъзе мавридҳо ин бекор кардани ақди никоҳашон роҳи ҳалли мушкилоте ки дар он оила ба миён омадааст бевосита зиёдтар мешаваду беҳтар ҳам ба ҳамсар ҳам ба шавҳар бештар ба манфиати кӯдакони таъсири зиёди хешро мерасонад. сабабҳое ки бисёртар мо шоҳиди он мешавем, ин ҳозир бештари ҷавонон, бештари калонсолон ҳатто аз шабакаҳои иҷтимоӣ зиёдтар истифода мебаранд ва инро на ба манфиати худ, на ба манфиати пешравии худ, балки бо ҳамсӯҳбат шудан бо мардҳои бегона ё чи бо занҳои бегона ки дар натиҷа хиёнат ба вуҷуд меояд ва дар натиҷаи ин хиёнате ки онҳо мумкин барои манфиати, барои чи ҳавасмандӣ як-ду вақти на як-ду соати нашон сарф намоянд, лекин ҳаёти оилавие ки онҳо барпо намуданд, фарзандоне ки таваллуд намуданд, ҳамин онро барбод медиҳанд. боз дар баъзе оилаҳо шароити иқтисодияшон паст мебошад, онҳо шавҳарошон барои муҳоҷират ба меҳнатӣ ба федератсияи русия ба дигар давлатҳо мераванд ки баргашта намеоянд баъзе аз нафаршон. баъзе ҳамсарон муроҷиат мекунанд ки 10 сол мешавад ё 12 сол мешавад ки ҳамсарамон нестиянд, ман масалан барои таъминоти фарзандонам бо дигар шахс оила барпо карданӣ ё падару модарам моро маҷбур кардостиянд ки ман оила нав барпо кунам. ва дар ин мавридҳо низ ин сабабҳо низ дида мешавад. акнун дар кадом маврид шумо муҳлат медиҳед барои он оилаҳое ки хуб муроҷиат мекунанд барои ҷудошавӣ, муҳлат барои андеша кардан? ва тибқи қонунгузории оилавии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳангоме ки зану шавҳар зан ё шавҳар ба суд барои бекор кардани ақди никоҳашон муроҷиат менамоянд, аввалан дар марҳилаи омодасозии парвандаҳои оилавӣ судя бевосита ба тарафҳо оидис ба созиш омадани онҳо муроҷиат мефаҳмонад, насиҳатҳо мекунанд. давлат тарафдор нест ки ин оилаҳо бекор карда шаванд, яъне чӣ қадаре ки оилаҳо бекор карда мешаванд, ин ба манфиати аз ҷиҳати манфӣ ба давлат таъсир мерасонад.
ва аз ин ҳам дар ҳама ҳолатҳо аз ҷониби судяҳо барои ошти додани тарафҳо муҳлатҳо пешниҳод карда мешавад ки тибқи қонунгузорӣ то 6 моҳ муҳлат дода мешавад. ва ин муҳлатҳо бар манфиати корам мешавад ба созишам рост. албатта дар баъзе ҳолатҳо мо шоҳиди он мешавем ки дар давоми масалан 2 моҳ муҳлат медиҳанд, дар давоми 2 моҳ тарафҳо меоянд ки ҳангоми даъват кардан тарафҳо меоянд ки мо ошти шудем, мо аз даъво даст мекашем ва хурсандона мебароянд. мо низ аз ин ҳолатҳо дида завқ пайдо мекунем ки хай шояд як манфиати як оиларо барпо кардем ба ягон сабаби онҳо мусоидат кардем. фаҳмод, ташаккур, саломат бошед. дар инҷо ман ҳозир хел фикрҳо буд, мо телевизор биям наворҳое ки шумо аз мардум дар кӯчаҳо гирифтед ва устодон инҷо сухан карданд, пирони зиндагие ки тӯли 60 сол 50 сол оиладорӣ кардан, бисёр фикрҳои ҷолиб гуфтан. бо вуҷуди ман гуфтани ҳастам ки вақте ки навхонадорон тарафҳое ки баъди ҳал шудани масъалаҳо барои як хурсандӣ кардан, яъне тӯи арӯси домодӣ барпо кардан тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ана ҷашни маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз он рӯзе ки мо қабул кардем, барои мардуми мо бисёр ғамхорӣ калон буд ва ҷавонои мо хушбахтона имрӯз оилаҳои нав барпо карда истоданд ва бисёрам шуда истодааст. вақте ки ҷавонҳо муроҷиат мекунанд ба комиссияи доимӣ оиди гирифтани ҳуҷҷатгузорӣ ва кардан, албатта мо дар инҷо боз як бори дигар ҳамин ҷавонҳоро ҳидоят ба оиладорӣ, яъне чӣ тавр оиладорӣ ва аз рӯи қонун рафтор кардан, меҳрубонӣ якдигарро ҳурмат кардан кам бошадам гуфта мегузарем, чунки асосан ин масъалаҳо аз ҷои истиқомат аз ҷамоатҳо, кумитаҳои маҳаллаҳо, дар пеш аз ҳама дар оила ин суханҳо аввал гуфта шуда бошад ҳам дар охир мо пеш аз ҳуҷҷатгузорӣ кардан ин масъалаҳо гуфта мегузарем ва таҷрибаҳо нишон медиҳад ки маълума баъзе ҳамин масъалае ки имрӯз вайроншавии оила мегӯем, ҷавонҳо ҳозир ҷавонҳои айни ҳамин рӯза бисёр хуб бисёр чиз мехоҳанд, яъне чиз ба маънои ки تویشون یک با هوا و هواس داده شدن. همه چیزهای قیمت بها، همه هواس دیگر کدومی که مو حرکت که قانون برآوردگی تنظیم دیگر کم خرج شد و مبلغ‌های صرفه برای زندگی دو نوجوان که بسیار فایده اقتصادی دارد برای عائله آنها دارد، بوج همین نگاه نکرد با هوا هواس بعضی‌هاشون خیلی ما تجربه نشون می‌دهد شوندگی تحلیل‌ها هست که با از پدر و مادرها برای فرزندان خفه نشود بوده از بانک ها کردیت گرفته کدومی که مبلغ خودشون میرسد برای یک چیزی اضافه‌ای هست این حالت یا خود به خاطر شکست آرزو و هوس خود حتی خود پدر و مادران هم با لیکن من باید قید کنم که اکثریت مردمی که امروز من معرکه ورستن فرزندان خانه‌دار کرده استودیان در دوام همین سالانی 14 سالی که قانون عمل میکند حالا بسیار مردم ما درک کردگی در شهر خوجند هم در ولایت هم در جمهوری که خوشبختانه این چیزایی که خراجات اضافه که لازم نبوده است ما پیش امکارا میکردیم خوشبختانه من از 70 نشان نمودهایی که معرکه مراسم کویری بود همگی 15 تا ماندگی هم عزاداری هم تویی و ما همین چیزی که اینجا به من فکر شخصی خودم میگم برای جوانایی که امروز من استادان گفتن برای مستحکمی عائله پیش از همه این تربیه خودی نوجوان هم پسر بچه هم دختر بچه دوم پیش از همه یعنی قید کردیم که خانه یک بیگانه عروس میرد دخترچی یاش میرد 20 ساله 18 ساله اون باید مادری همون مادر اندر راه کنه یک مقاله تاجیکی است که مادر چگونه فرزندمونه اینجا البته وقتی که شوهر کرده میبینن رولی پدر و مادری همون داماد یعنی اما که قینون میگیم کلان برای کم چون فرزند خودشون قبول کرده تربیت کرده کم بوده که در اولی کوینه بود تربیت کردن کو افسوس که بعضی حالت ها به جوان های ما پرطاقت نی ما میگیم که صبر شکر طاقت الان پست بلندی و وقتی که اویله برپا کردیم ما شکر کنیم جوان ها شکر کنند پیران سالا با باهو پدر و مادر ها نصیحت کنند که ولی شما هم یک روز زندگیتون نال میشه ماشین میگیرتون خانه میگیرتون دیگر و ها کزای دنیا کی چیز چهارای میگیرتون من باوری 100% کامل دارم که همون اویله یگان شکون چی میگه مستحکم میرد که منفی به نمیرد من البته در تجربه که من خودم من 40 سال باز اویله داری هستم ما بیام زندگی حیات فکر هم از پستی بلندی شدگی همین زندگیش بی لیکن طاقت کرده بودگی و هم از این پروسه استفاده به جوان ها نصیحت کرده گفته هستم که پرتحمل باشید یعنی صبر باشد شکر باشد
зиндагии шумо ояндатон дурахшон аст албатта. марҳамат, андешаҳои шумо ва вобаста ба мавзӯъ пешниҳод кадом вақт оила мустаҳкам мешавад, пойдор мешавад, устувор мешавад? фикру мулоҳизаи ду навҷавоне ки ба оилаи нав пой мемонад дар ҷомеа бояд ки омӯхта шавад. агар ки мо фақат фикру ақидаи бобою очею ё ин ки падару модар ки гӯем агар ҳаёт тараққӣ мекунад. ақлу идрок хай мумкин аз они мо камтар кӯҳнаям шуда бошад. яъне ба дили ҷавонон боз гӯш андохтан лозим. бале вай чӣ наво мебарад аз ин дили ҷавонон ва чӣ фикру андеша доранд ва мақсади ояндаи онҳо чӣ аст? рӯзҳои наздик устод хабаршон ҳаст, мо маҳфили пайванди наслҳо мегузаронем дар шаҳри бӯстони вилоят. дар он ҷо мақсади асосӣ мо аст ки ҷавонот чӣ хел мехоҳанд ки бинанд ки истиқлолияти мо бо кадом намуна бошад, бо кадом ҷиҳат бошад, аз кадом рӯй бошад, аз кадом олаги ако оилаҳое ҳастанд ки падар надоранд, модар надоранд ё ин ки фарзанди маъюб доранд, ҳамаи баробар вай кардан мумкин нест. ин ҳаёт аст. ин албатта хушии ҳаёт на дар ҳама, бале ҳаётан талхишам ҳаст. мо ки тоқатпазир бошем. зи интизори мақдамаш қассоб дар роҳи талаб, ман шудам помоли сабру сабр шуд помоли ман. ин як шиори ҳаёт шуданаштар буд. ташаккур, саломат бошед. марҳамат, ҳамин маҳфили муросиҳот дар назди кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри хужанд чӣ хел натиҷаҳо дода истодааст? хуб, ман боварӣ дорам ки ба шумо муроҷиат мекунанд онҳое ки шояд дар оила нофаҳмӣ доранд. мовиам шаҳри хуҷанда кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон ба бисёр нафаро муроҷиат мекунанд, аъзоҳои ҳизба мо муроҷиат мекунанд, аз кумитаи муҳаллаҳо, аз корхонаҳо муроҷиат мекунанд. мо ба онҳо ҳамавақт фаҳмондадиҳӣ бо роҳи фаҳмондадиҳӣ чӣ хеле ки мана маълима гуфтанд ояндаи ҳамун корҳо чӣ мешавад, чӣ анҷом мерасонад фаҳмонда медиҳем. баъзеҳошон мефаҳманд, баъзеҳошон умуман фаҳмидан ҳам намехоҳанд. ин аз ҳар ду тараф дида мешавад. баъзе ҳамин хушдоманҳо ҳастанд ки вай خفه میشن که هر روز با مادرش تلفن میکند، مادرش میپرسد که تی چی خوردی، چی کار کردی، چی ماندی. از پسی آن همین گپ و گابوزی ها اویله ها نیز ویران شده میستد، چون که یکدیگرشون نمیفهمند. سانی بسیاریش به قول من معلم استودیا کردن گفتن با واسطه آنمون تلفن ها جدا شوی جدا هم بسیار خیلی بسیاری هاشون به ما یاردم میکنیم و های گوش میکنیم، هم نزدی پدر و مادرشون به میریم یا تکلیف میکنیم یا وای ها میبیان، هم ما 4 نفر میشینیم 4 برای گپا ما میگوییم که چی اساس شد که همین اویله ویران شده ایستاده است. لیکن بسیار وقت ما حرکت میکنیم که همه اویله ویران نشود و کودکا سرسان نماند. тамошобинони азиз, пас аз чанд лаҳза мо боз ба суҳбати студия бармегардем. бо мо бимонед. лаҳзаи реклама. бинандагони азиз, ток-шоуи Печутоби замонро тамошо карда истодаед ва мавзӯи суҳбати мо фазои хушбахтии оила дар дасти кист унвон гирифтааст. инак суҳбатро идома медиҳем. хуб, марҳамат, шумо ҳам ба фикрам пешниҳод доред вобаста ба мавзӯъ? дар кумитаи муҳаллии чорчироқ сокинон оилаҳо зиндагӣ мекунанд, ҷавонҳо онҳо ба мо муроҷиат мекунанд. мас ҳамин оилаҳои намунавӣ ҳастанд ки фахрияти мо ҳастанд. мо инҳоро даъват карда аз инҳо маслиҳатҳои муфид мегирем ки ҳозир дар кумитаи муҳаллии мо оила ҷудошавӣ камтар шуда истодааст. ман бисёр хурсанд ҳастам ва ба инҳо раҳмат мегӯям ки ба оилаҳои намунавӣ ки мас ҳаминҳо ба ҷавонҳои мо маслиҳатҳои муфид медиҳанд. бисёри вайроншавии оилаҳо якдигараш нафаҳмидани худи ҷавонон аст. мо мегӯем ҳамин худо илоҳи дуо лоиқ дида бошад, ҳамин дуо кунад, ҳамин пирҳо ҳамин гӯда ҳам дида ҳавас кара и бачам барака ёб гӯд. ва яку дуошава поиди истода ту як дуо арзанда бошад дуо мекунад. яку дигар масъале ки ва хонадор кард, хононд, ҳама тарафа тайёраша буда додан, яку бо пагашба занаш шавҳараш удека натавонад, шавҳараш занаш удека натавонад, бо калонсоло айбдор. ҳамин ман ҳоли аввали гапи гуфтем ки тарбияи ҳуқуқи ҳамун навҷавонои фаҳмида истода омодагиҳошона ки омода ҳастӣ ту хонадор шудан ба ҳа гуд пештар барам бедим агар ҳамин ҷиштаги калонсоло падарои бузургвор дуруг гуфтам намонанд,
ҳамин ҷавонон рафта истода ҳарбӣ рафта омда хонаи сохта ҳаматарафа меҳнат кара ақли расо кара хонадор мешавад ҳамин пайраҳае ки тай кардану меҳнат буда то ҳамуҷи рафтаниша бачаҳои бо кросишиде рафт достим овард достим ҳама орзу ҳавас достим ҳозир бентон агар якта пештар канайчиҳо дута канай меомад 150 сом медоданд ҳозир канайчи 1000 сом шудагӣ 10 ҷо буда канай мемонанд камера якташки қонен не худ кранам буду вертолёташ буду дигараш буд ҳамин қадар даводави кредитҳои гифта истода келӣ мекунанд охираш чӣ охираш қарзор қарзу додан накор ва агар вай рафту вай рӯз дар гурӯҳи шартномавӣ таҳсил кунад ӯро аз донишгоҳ мегиранд ин хел ҳолатҳо ҳам ҳаст вай ҳамин рафта истода анако ҳозир бинем дигар оилаҳое ки имрӯз меҳнат кара заҳмат кашида келин гаригӣ ё келин шудагӣ вайроншавӣ кам ҷоя одамое ки ҳастену имрӯз ҳамин дорогиҳошон нишон дода ҳамин рафта истода ҳамин корҳои карану 4 танга пула ёфтан хай меҳнат кардан раҳмат локин пула қадраш ба нарасида сарф кунед вай пул худаш медонед ки чӣ кор мешавад охираш вай камкакче эҳтиром када сарфакорӣ ҳар якта обо охону монед дигар гуноҳ мегуфтанд локин пулам ҳамихе охону ман ҳамин охираш рафта истода ана бачаҳо мегӯяд ки ҳакади то охире ку наку ана ҳамин масъалаҳо мешавад ки сабаби вайроншавии оилаҳо шудааст ин мардум ҳамин гапа гуфтааст ҳамин гапа гуфтааст ки чӣ бояд кард ки мо ҳамин рӯз пеши роҳи ҳамина гирем мана монду буросоҳай як сол то 30 каса суду адвокат рафтан метавонад маблағҳошон нест муроҷиат мекунад мо ёрдам метиҳем локин рафта беин дигар ҳеҷ гапи ночиз ба ҳозир ягота хушдомона пегурез ки хеста сари кӯчтари гуфтааст чи не ин хел гапо адо ё ин кора гуфтааст чи не хеста теги ман бикӯрам чандоз ин хел гапо нест лиш би ҳамин компютери каросикшонро фейсбук шоба дромдозшон халасоди бачам телефон бозӣ каросик гуфтагиш замишанишон ба нервашон бромсос дига ҳичве нест ана ҳамин ман гуфтастам ки мо чунон ҳамихе тарбия кардем дакор ки имрӯз ҳақиқата гуфта шудан дакор ҳозир ҳамин калонсора мегӯяд ки рав гиҷо хоҳи зиндагӣ кун мана квартири симат карос одамо вай карос рафта зиндагита кун неки нағз гузарон зиндагита ҳар замон даъват кун меҳмонӣ равад локин ҳамин ба охир сарфурор накунанд охир ана ҳаминам намекунанд мо мегӯем ки озодона метиҳем алаш локин азоб мекашад дид ки пага дигар роҳ рафта буд бехабар бони дигар бо ана ҳамин маҳоле гуфтасем ку маълима ҳамин 25 сола 24 сола 23 сола йигито бахт хонадор кардан накор ҳозир аҳарби гирезонда ё дигари шароитошон бо 18 сола 19 сола ҳолима кӯдак зангро метиҳем овай духтарча ҳоли вай абиёш кадом фарзанди соли мана маълима арабо гуфта гузаштан пага проблема болболӣ ҳам мешавад бача кӯдакаш хола мерад ҷанҷол бачаҳош бедига шаба хоб ки нест пага хеста истода ҷанҷол мекунанд иша мегӯяд модаркалона мегӯяд ана беед ки бобоша мегӯяд ин ҳама проблема ҳамин сарзадани гуфтам якдигар нофаҳмӣ ана ҳоли гуфтасим асоси кори вай мо ки ҳамин якта чиз беэътибор додам накор ки ҳамина ман ҳамсоя кард ман чӯ намекунам ҳамсоя мегӯяд ки писари фалони ҳамихи кор кардааст чӯ ту ман ба ҳамсоя додор намекунӣ анами таассуб кардӣ охир рафти истода мо якта дом рафтим ҳамин рӯпараи дом айдааст инаш ба келин шудагӣ 2 маҳ зиндагӣ кардагӣ аллакай ҷудо инаш 3 бачаш киди ҷудо шудагӣ мегӯяд ки ҳамин қадар мегӯяд вай кардагӣ маскуб кардагӣ маскуб рафта уҷу шитара мешад кухня ки мерад уҷува барои он ки ҳамун духтар кӯчур намонаду сарсол нишад гуфта маскуб кардагӣ охир вай гуфти ё муаллима ки унҷо фазои носолим унҷо кадом вай мешавад тамоми ҳамун муҳит аллакай вай анами ман вазъият тезутунтар мешавад ҳозир ҳамин гирду атрофа мо барои чи ҳамин маҳфила махсус ҳамин симои мустақилият гуфтем ки чӣ хел ки гуфта гузаштан тамоми дигарро мебинанд ина мо ҳозир бонги хатар кардем накор ин ба ҳамарӯза габза истодам накор фарзандои мо бисёр ирка кардем бисёр ирк кардем гуноҳи мо гуноҳи калонсоло мумкин бошад лекин гуноҳи калонсоло дар чист ки ҳамин як фарзандам пештара бо ин мо бо азоб накашаду нағз хонадор шуда нағз муҳаббат ки зиндагӣ кунад гуфта кардагӣ як меҳрубонӣ кардагӣ ҳамин меҳрубонии ҷавоно фаҳмида нашанда гап аз ҳар як худи шаҳрванд имрӯз ҳаракати худаш вобастагии калон дорад ки зиндагии худша бисёр ҳам хушбахтона гузаронад дар ҳақиқат чунон ки дар мунаввараш таъин кардан рӯзи ман устод гуфтанд рӯзи 15 май рӯзи оила аст
ин рӯзи байналмилалии оила. Яъне ин масъала на танҳо дар миқёси давлати мо, балки дар миқёси умуми ҷаҳонӣ аст. Лекин як чизро таъкид кардан даркор ки фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик нисбат ба оиларо ҳамчун муқаддасот медонад. маҳз дар оила беҳтарин арзишҳои инсонӣ ҳамчун муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиму таҳаммулгарӣ маҳз дар ҳамин оила ташаккул меёбад. аз ҳама асоситарин ва қиматтарин дар ҳаёт оила аст. аввал оилаест ки дар он зоида шудӣ, дуюм оилаест ки бунёд мегузорӣ. сухамлинский гуфтааст ки дар ҳаёти оилавӣ бояд ба андешаҳо, эътимод, эҳсосот ва кӯшишҳои шахсӣ дӯст дошта эҳтиром овард. шаъни худро ҳифз намуда бояд ҳамдигарро бахшида тавонист. яъне дар ҳар оила ҳар муноқиша барпо меояд, лекин бояд ки мо тонем ки якдигарро бахшидан. ва ҳамчунин дар ҳаёти оилавӣ муҳимаш тоқат кардан аст. ишқ наметавонад беохир давом кунад. Антон Павлович Чехов. Чехов суханони бузург. ва пеш аз қадам рондан ба оиладорӣ бояд ки чанд тарафро андешида баъд бо оиларо барпо кунанд. ташаккур. Ташаккур, саломат бошед Маҳмад. маърифати оиладориро бештар ҷонбок кардан дар кор. мактабҳоям ки бачаҳо омода, хонандагон омода бошанд. ғайр аз ин рӯзгордориро ёд додан дар кор хонандагонва ки тарзи чӣ хел дастархон рост кардан, тарзи чӣ хел қабул кардани меҳмон, тарзи ороиши хона, тарзи бевосита падару модарро чӣ қадар салом хизмат кардан, тарзи бевосита аз ҳамаям беҳтарин хусусиятҳои инсонӣ омӯзондан дар корхонандагон ба ки омода шаванд онҳо ба тариқ барои хонадоршавӣ. бештар ҳамина мегӯем бисёртар ҳамин чорабиниҳоя бисёртар кардан дар кор, калонсоло, шахсҳое ки пуртаҷриба барои ҷавонон боиси намона шуданашон дар кор. шумо боварӣ доред ки оилаи шумо барои фарзандонатон ҳамчун идеал имрӯз хизмат карда истодааст. бале. Ташаккур, саломат бошед. ман бениҳат хурсанд ҳастам ки шавҳари хеле хуб дорам. мо хеле меҳрибон ҳастем. ман фахр мекунам ки чунин шавҳари дӯст дошта дорам. чашм нарасад, саломат бошед. кадом вақт оила мустаҳкам мешавад? ҳозир ман андешаро доштам ки тавассути телевизион ҷавонҳо моҳи бенану гӯян ки мана 40 сол 45 сол 5 сол зиндагӣ кардааст. ва даврони советӣ буд я замона тинч буд, оила тинч буд, ҳама чиз буд, худо гумон карда истода бошанд. лекин асри ҳар якти мо санҷишҳои хеле калон гузаштааст. ман оилам аз шаҳри кони бодом. мо лекин дар як масъали таҳсилоти хондагӣ ҳастем. ман 1 сол пеш 1 сол поин. خیلی طبیعی که من میخواستم که یک دختری زیبا همش همسر خود انتخاب کرده باشم تولا میکردم که بیا خوشم بیا این میگفت خوشم من چیکار میکنم راهش دور رفت و اومد پدر گم کردگی پدر نیستن اینها 11 فرزند مادرم تنها 11 من رفت یان مادرم سنم در کار من میگم من یک قدم یک 25 تا میایستاد بلیط اتوبوس برده آوردم میگیرم من بعد میدیم خیلی تقدیر بود است خانه ساختیم اومدیم من در دوشم کار میکردم به خاطر اولی خودم اولی پیدا داره خواهرای مادرم اولی خوجم با اومدم خوجم کار کردیم بعد از 1 سال مادرم که خانه خالی کردم ما 6 دادر به خانه خالی کردن کار و ما مجبور اجاره برآمدیم معلم بود مربی بود در چی اومده مکتب به معلم سرود شد تاریخچی معلم سرود شد به خاطر اویله به خاطر همین زندگی یک جایه یعنی برای من بسیار این تاریخ بسیار دور است لیکن خدا شکر که این روز این خیلی مقام برسیم این خیلی درجه رسیدیم شکر میکنیم این همش از این صبر و از همدیگر فهمیدن و به فکرم هر یک جوانی که در نزد این آینه نشسته است یک بار اندیشه کند که امروز آیا من همین خیلی مشکلات رو در سر دارم بود چون که مادری پدری منم نیستم پدری اینا نیستم مادری تنها با غیر از من با 4 فرزند دیگه خاندار کردنش دکور برای من خیلی فهمیدیم برآمدیم لیکن من امروز خانه در داریم جا داریم فرزندها داریم 14 نبیره من خدا بشکر همش برای منم صبر کردن دکور و برد البته میشود. بله تشکر سلامت باشید معلم تا برآمدن به خانه اجاره شما از مکتب خوشدامنی خود گذشته چه رو آموختید و امروز به جوانان چی نصیحت میکنید چی پیشنهاد میکنید؟ پیش از همه من یک چیز رو گفتنی هستم که وقتی که ما با اویله برآمدنی بودیم به من مادر کلانم نصیحت کرده بودن. من بسیارتر نصیحت های مادر کلانم رو بسیار میدم چون که من در اولی مادر کلانم به وای رسیدم.
модаркалонам мегуфтанд ки духтарам инро нағз дон ки шавҳар шери ёбанда, зан рӯбаҳи сарамҷонгар. ман мегуфтам ки ин зан рӯбоҳ ми фиребгар ми гӯям агар модаркалонам гуфтанд ки не, зан ҳамчун рӯбаҳ хушрӯ зебо вай ҳамин хел кора чашмаша медонистагӣ, ҳамин хел ҳайвони боақлу заковат мегуфтанд. аз ҳамин гуфтаҳои модаркалонам ман ба хулоса омадам ки барои оила мустаҳкам шуданаш чӣ қадар мушкилиҳоро аз сар гузарондан лозим аст. об ҳам шатта хӯрда ширин мешавад. албатта об ҳам шатта хӯрда ширин мешавад, лекин ҳамин шаттахӯриҳо инсонро ба ҳаёт як мустақил, як чӣ гӯям пешраванда ва фикркунанда ва ояндаро дар назди фарзандонаш ҳамчун хушбахт карда нишон дода тавонистан зарур будааст. вақте ки мо бо шавҳармо ба хонаи иҷора баромадем 15 сол истодем. ин як дӯз не, 15 сол. дар ин ҷо мо бо ҳамсоягони хеле хуб ҳамсоя шудем. ҳамсоягонамон хеле нағз буданд, насиҳат мекарданд, ҳамроҳ менишастанд, гап мехӯрдем гӯё ки ҳамин хел. ва фарзандонамон ҳама чӣ буданд, чӣ гӯем тарбиятгар буданд. ба як фарзанд ҳамон маҳалла ҳама қариб ки тарбиятгар буданд. вақте ки онҳо кӯча мебаромаданд, ягон кори безеб мекарданд, даррав ҳамҳо дашно медоданд, мегуфтанд ки ту ин корат безеб, ту ин корро накун. яъне ҳамсояҳо бетараф набуданд? Набуданд. нисбати тарбияи фарзанди ҳар якамо ҳамсояҳо тарафдор буданд. бинобар ҳамин ман мегуфтам ки ҳозир калонсоло нест ба ҳамин кор даст намезананд. ҳозир аксариятро мебинам, баъзан ман во мехӯрам, чӣ гӯем бетарафанд. худо ба шукр 4 фарзанд дорам, 1 духтар, 3 писар ва 14 набера. ҳамаашон бо роҳи нек ҳастанд. бисёр хуб. марҳамат ҳоҷиҳои пешниҳоди шумо чӣ? албатта мо инҷо ҳама гуфта истодаед ва дарк кардем ки воқеан чӣ қадар ки инсон азоб кашад, ҳамон қадар вай бузургтар мешавад, мустаҳкамтар, яъне обутоб меёбад дар мушкилот. мушкили инсонро пухта мекунад. дуруст? аввал бояд ки дар оила якдигар фаҳмӣ шуданаш дар кор. аввал зан бояд ки шавҳарашро иззату эҳтиром кунад. ба суханои вай хо бад бошад, хо нек, гӯш карданаш дар кор, чунки фарзандони мо инро мебинанд, аз мо ибрат мегиранд. ман дар оилаи бисёр серфарзанд таваллуд шудам. ман фарзанди якум бо 8 хоҳару додар дорам. албатта модарам меҳнат мекарданд, падарам кор мекарданд. ман ҳам дар зиндагӣ ба модарам ёрдами бисёр мерасондам. ман медидам ки модарам чӣ хел фарзандоба муомила мекарданд, чиро меомӯзонданд. аз ҳамин ҳисоб ман дар оилаи худ ҳамаи ҳамон рафторои модарамро такрор карда имрӯз мана 49 сол мешавад ки мо ҳамроҳ зиндагӣ мекунем, якҷоя калон шудем. мана фарзандои мо ҳам аз мо ибрат гирифта оилаҳои нағз барпо кардагӣ. мактаби модарро бобаҳои 5 хатм кардед, барои ҳамин ҳамсояи писар шуморо ба ҳамсарӣ интихоб карданд. саломат бошед. аз ин бари кӯча то ин бари кӯча. ташаккур, саломат бошед. агар пешниҳод бошад мешунавем. марҳамат. албатта як пешниҳод доштам. имрӯз фақат мо бинобар рӯзи оила буданд, фақат некиҳои оила гуфтему аз хушиҳояш гуфтем. як чизро мехостам илова намоям ки мо бояд он ҳолате ки ҳозир ҷомеаи моро фаро гирифтааст аз ҳадди назар дур нагузорем. ин ҳам бошад зӯроварӣ дар оила аст. ҳозир муаллима гуфта гузаштанд ки дар маҳаллаи мо ҷудошавӣ нест. ман хеле хурсанд ҳастам, лекин вақте ки ба мо муроҷиат мекунанд, ман миннатдорам ки шумо бар ин одама кор мекунанд, бигзор ки ҳамин хелино бисёр бошам. зеро вақте ки ба назди мо занҳо, арӯсони хонадон муроҷиат мекунанд, бевосита шикоят аз он доранд ки вақти зӯроварӣ дар оила, вақте ки нофаҳмӣ дар оила меояду, онҳо ба кумитаҳои маҳалла, ба раёсати кор бо занҳо, ба кумитаҳои кор бо занҳо муроҷиат мекунанд, сарзаниш мешунаванд. на ин ки тарафгирӣ ё ин ки насиҳат, якдигар фаҳмӣ. ман хело хоҳиш мекардам ки корбариро на танҳо бо арӯсон, лекин бо хусуру хушдоманбаритон, бо ҳамроҳии равоншиносон, бо ҳамроҳии ҳуқуқшиносон мо ҳам розӣ ҳастем ки бо шумо ҳамкорӣ кунем, ройгон хизмат кунем. зеро ки аз чӣ хел ки гуфтанд, мард ин сарвари оила аст, лекин зан бону сарпарасти оила аст. аз ману шумо бисёр хушбахтии фарзандонамон
аз зан аз кадбонуи хона бисёртар вобастагӣ дорад. барои ҳамин хело хуб мешуд ки кумитаи кор бо занҳо, раёсати кор бо занҳо вобаста бо шумо, зеро шумо ҳамсоя ҳастед, дар як маҳалла ҳастед, шумо хуб медонед ки муносибати хушдоману падарёсу хушдоман шавҳар дар оила чӣ хелин аст. ҳозир кам нестанд хе оилаҳое ки занҳо чӣ гӯям худро муҳофиз ҳис накарда ба ягон кас ноён нест, даст ба худкушӣ зада истоданд. ин як доғи рӯз аст. мо ҳамагон огоҳ ҳастем ки занҳо на танҳо худ ҷони фарзандони худро ба хатар монда истоданд. ин аз чӣ мегӯяд? мо бояд ки ҳама каса корбарӣ кунем. зӯроварӣ дар оиларо мо бояд ки гум кунем. мо бояд ки дар ҷомеа ҳамин чизро муайян намоем ки ҳоло ҳаст оилаҳое ки онҳо чӣ хиёл мекунанд ки духтар ё ки вақте ки арӯс мебарад ин хизматгори оила аст. Не, ин бояд ки ин хелин нашавад. ё чӣ хел мегӯянд ки келин ҳеҷ вақт духтар намешавад. ман бо ин розӣ шуда наметавонам. ҳамчи худам чӣ ки гуфтед хушдоманӣ ҷавон бошам, ҳам ду арӯс дорам. ман вақте ки арӯс ба хона овардам, ман гуфтам ки ман арӯс не, ман имрӯз духтар ба хона овардам. ман онҳоро ҳамчун духтари худ қабул кардам, зеро арӯсони ман ба падару модари худ фарзанд ҳастанд, ба онҳо низ азиз ҳастанд. чӣ хеле ки ман ба падару модарам азиз будам, вақте ки арӯс шудам моям шата хӯрда ба ин мартаба омада расидем, албатта бардоштем, шатаи ҳаётро хӯрда омадем. ҳозир вақте ки ману шавҳарам муносибат мекунем, арӯси хурдӣ ки ҳоли ҳанӯз 2 моҳ нашаст, мегӯем модарҷон, оё оилаи ман ҳам ҳамин хеле мешавад, оё мо ҳам ҳамин хеле меҳрубон мешавам, ки албатта ин аз шумо вобастагӣ аст. мо имрӯз кена тавна занем, ин ба ягон чӣ оварда намерасонад. мо бояд ки тарбия кунем, зеро мо ҳам тарбия гирифтем, мо ҳам доно набудем. барои ҳамин ин аз ману шумо, аз занҳо хеле вобастагӣ зиёд дорад. албатта ҷавонои мо бояд ки ҳамин хел тарбия кунем ки меҳанпарастӣ, меҳру муҳаббат. агар ҳамдигарфаҳмӣ бошад, албатта оила бурд мекунад. яке баланд ояд, дуюме агар пастар ояд, албатта як ҷомеаи солим мешавад. лекин ҳама каса агар фақат муросо мешавад, фақат келина сарзиш кунем, ба ягон чӣ омада намерасем. ганда гӯем ганда мешавад, ганда шуда рафтан мегирад, нағз гӯем нағз мешавад. ташаккур, саломат бошед. хуб, агар пешниҳод бошад марҳамат. қайд намоям ки ҳангоми ки аз тарафи муроҷиат кунандагон ба суд бо арзои даъво ки оиди бекор кардани ақди никоҳ муроҷиат мекунанд, ҳангоми баррасии парвандаҳо, чунин парвандаҳо аз ҷониби судяҳо вобаста ба камбудиҳое ки дар мавриди ҳалли масъалаи оилавии онҳо ба миён меояд, ба кумитаҳои маҳаллаҳо, ба шӯъбаҳои кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд ва боз ба дигар мақомотое ки онҳо ба ин масъалаҳо сару кор доранд, пешниҳод ва таъйинотҳои хусусӣ ирсол карда мешавад ки дар натиҷа аз ҳамин мақомотҳо ба мо ҷавобҳои хатти мебиёд ки мо ин оилаҳоро даъват намудем, бо онҳо ҳамсӯҳбат шудем, масъалаҳои онҳоро фаҳмонидем ва онҳоро баъзан ҳолатҳое мешавад ки онҳо низ ба созиш меоранд. бисёр хуб, бисёр хуб. нигоҳ кунед ки аз суҳбати имрӯза бармеояд ки вобаста ба мавзӯи оила ва оиладорӣ соатҳо суҳбат кунем, ҳам ин камӣ мекардааст ва ман боварӣ дорам ки албатта ин мавзӯи охирони мо нест. боз ин гуна хуб барномаҳо, мавзӯъҳо идома меёбад албатта, ва дар фарҷоми барнома гуфтанӣ ҳастам ки оила худ ин институт аст. дарсу санҷиш ва имтиҳони онро танҳо баъди дохилшавӣ ба ин мактаби бузург шахс мегузарад. ҳарчанд ҷавонон ба ҳаёти мустақилона омода шуда баъд оила барпо намоянд, ҳам зиндагӣ нақшаву формулаҳои худашро дорад ки гоҳо монеаи хушбахтӣ дар оила мегардад. фазои хушбахтиро бошад дар оила ҳар як аъзоёни он таъмин карданаш мумкин аст ва онҳо ҳатто вазифадор ҳам ҳастанд, ба шарте ки назару нияти онҳо ба зиндагонӣ албатта нек бошад. дар фарҷоми барнома як ҳадияи рамзӣ аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ба ин оилаҳои намунавӣ тақдим мегардад ва албатта ба умеди он ки дарсу таҷрибаи зиндагии ин нафарони бузургвор барои ҷавонон воқеан ҳам намунаи ибрат бошад. хуб, марҳамат устод. мо ифтихор мекунем ки имрӯз як 4 оилаҳое ки дар ҳамроҳии мо кор карда истоданд, устодои мо ҳастанд, бо оилаҳошон кор карда истода ва имрӯз насиҳатгӯи ҳамаи мо ҳастанд ва бисёр дар ҷумҳурӣ дар шаҳри хуҷанд агар 45 000 оила бошад, ҳамин дар 45 000 оила гӯем ки қариб
50-60% оилаҳои мо намунавӣ ҳастанд. барои он ки имрӯз шаҳри хушанди моро беред, ҳамин шаҳри хушанди бостонӣ бисёр гулшукуфон аст. ин саҳми босазои тамоми ҳамин оилаҳои шаҳри хушанд аст. мо имрӯз аз тарафи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократистон бо он устодоне ки имрӯз мо ифтихор дорем ҳамроҳ ҳастем, як тӯҳфаи хотиравӣ ва меҳнома тақдим кардани ҳастем ки барои хотирае ки 49 сол 52 сол 44 сол зиндагӣ кардан мо тақдим карда бошем. саломат бошед. ва албатта мо боварӣ дорем ки анъанаи хуби оиладорӣ аз насл ба насл интиқол меёбад ва бигзор ана ҳамин гуна лаҳзаҳои фараҳбахш ба дигар бинандагони мо низ ҳам насиб бошад, ҳам лоиқ дониста шавад. меҳнома ман гумон мекунам ки ҳар як оилашон рафта бо озоди широт мешавад. қонуни дарудардиз ва узо табдиким ширеш бо миннатдорӣ тамоми ҳизбиёни шаҳри хушандро ки имрӯз 19 000 аъзоёнро дар бар мегирад ба симои мустақили якум алиспоси миннатдорӣ мекунем ки барои он ки ҳар як иқдоме ки имрӯз барои манфиати халқ ҳаст, мо ҳамкорӣ бо ҳамин симои мустақили якум дорем ки дастгирӣ карда истоданд. ки имрӯз барои пешрафти ҷомеа бисёр саҳми босазои шумо ҳаст. имрӯз иттилоот ҳаматарафа гуфта мумкин аст ки барои пешрафти ҷомеа, барои ҷавонону ҳаматарафа як тарбияи дурусти ватанпарастии худро ҳидоят кардаш дакор кӯмак расонид. мо алиспоси миннатдори тамоми ҳизбиён барои мекунем. аз номи тамоми иштирокчиён раҳмати каломатон. барои иштироки шумоён низ дар ин барнома арзи сипос мекунам. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо печутоби замон ба охир мерасад. то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.